70 соли умри Михаил Синельников, ки бештари он дар эҷодиёт ва тарҷумаи шеърҳои шоирони гуногун миллат сипарӣ шуд, адабиёти шарқро низ ба оламиён ошно кард. аввалин маҷмӯи шеърҳояш соли 1975 таҳти унвони абрҳо ва паррандагон ба нашр расид. саҳми Михаил Синельников дар муаррифии эҷодиёти адабиёти форс-тоҷик назаррас арзёбӣ мешавад. ӯ зиёда аз 40 соли умри пурбаракати худро дар тарҷумаи асарҳои шоирони нависандагони форс-тоҷик бахшидааст. ҳамин буд ки 2 сол қабл Михаил Синельников барои хизматҳои бузург ва нашри китоби аломати оташ бевосита аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сазовори ҷоизаи давлатии ба номи Абулқосим Лоҳутӣ гардид. Я люблю Таджикистан, я люблю горы таджикские, люблю людей Таджикистана. Я много раз бывал в Таджикистане в советское время, полюбил эту страну и сейчас с новым чувством приезжаю к своим старым друзьям. дар чорабини мазкур низ ки бахшида ба 70-умин солгарди шоир бахшида шуда буд, адабиётшиносон, дӯстдорони каломи баде, намояндагои давлатҳои ҷаҳон, аз ҷумла сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия Эмомиддин Сатторов иштирок намуда, аз ҳаёт ва фаъолияти босамари ӯ ёдовар шуданд. зимни табрикот гуфта шуд ки китоби тозанашри Михаил Синельников «Қалби Осиё» ё худ таҷассуми Тоҷикистон дар шеъру суханҳои 135 шоири олимони рус ки бо сарсухани пешвои тоҷикон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба таб расид, аз ҷумлаи хизматҳои арзандаи шоир ба ҳисоб меравад. дар воқеъ хизматҳои шоирони тарҷумони машҳур дар адабиёти форс-тоҷик аз шеърҳои устод Абуабдуллои Рудакӣ, Абулқосими Фирдавсӣ, Умари Хайём ва дигар шоирони классик манша гирифта то ба шоирони ҳамасраш идома меёбад. Я находился под обаянием таджикских сказок. Вот я читал романы Айни и стихи таджикско-персидских классиков в русских переводах. Затем произошло мое знакомство с таджикскими писателями. Моим первым другом в Таджикистане стал рано ушедший замечательный поэт Харибулло Файзулло. Благодаря знакомству с ним я познакомился со многими таджикскими писателями, лучшими писателями того времени. В том числе я имел честь быть знакомым с Мирзот Расулзаде, и он произносил слова назидания, обращенные ко мне, многое мне рассказывал. Вот. Ну, существенную роль сыграло то, что ко мне благосклонно относился Липкин и всячески рекомендовал меня для работы в Таджикистан. И вот так случилось, что я в молодые годы переводил многих таджикских поэтов, а уже в более солидном возрасте великих классиков Востока, писавших на фарси. Китоби он касро ки бо дастгирии ҷумҳурии Тоҷикистон ба чоп расиданд, ба дасти он кас супориданд. дар рӯзи зодрӯзашон ин беҳтарин ҳадия барои ин шоири пуркор буд аз номи ҳамаи тоҷикон. шеърҳои эҷодкардаи Михаил Синельников низ ба зиёда аз 20 забони гуногун тарҷума ва нашр гардиданд. ӯ давоми фаъолияти худ шеърҳои шоирони ҷумҳуриҳои Қирғизистон, Озарбойҷон, Ҳиндустон ва эҷодиёти эҷодкорони даҳҳо кишварҳои дигарро низ ба забони русӣ тарҷума намудааст. яъне саҳми эҷодкор дар муаррифии фарҳангу маданияти даҳҳо кишварҳо ва дӯстии рафоқати миллатҳои гуногун бешак зиёд аст. натиҷаи заҳмати Михаил Синельников дар ин ҳамоиш фарҳангии ҷашнӣ бори дигар бузургии ӯро исбот кард. бо мақсади хотирмон таҷлил намудани шаби эҷодии шоир, ҳунармандони бахшҳои фарҳангии кишварҳои гуногуни дар Федератсияи Россия фаъолият дошта ба иштирокдорони маҳфили шеъру сухан ҳамчунин суруди мусиқӣ ва рақсҳои ҷолибро намоиш доданд, ки мақбули ҳозирин гардид. Абубакр Шарифи, Ҳабибуллои Хушвақт, шаҳри Москва, Ҷаҳонамо.